Салом ба ҳама хуш омадед ба канали мо. Дар комментария шумо бисёр савол додем ки чӣ хел PayPal бидорем дар Тоҷикистон PayPal кор накардааст ва ҳам хел саволҳо бисёр шида буд. Дар ин видео бошад мо ҳозир PayPal медорем. Ҳозир ҳама роҳҳоша мебинем. Барои ки шумо PayPal даромада бутонед, шумо бояд ки расширение установка кунед, яъне VPN. Ва ина VPN нами хеле ном дора, копировать. Ман номша копировать мекунам, барои шуморо нишон додам. Дар Google менависем интернет магазин Chrome. Ана интернет магазин Chrome бромад энтера зер мекунем. Интернет магазин Chrome мекушоем. Ҷое ки поискай дар ҳамҷа ҳами нависагира маставид мекунем, шумо просто ҳамира менависед. Менависед энтера зер мекунед ва ҳами расширениеро меёбад. Расширение ёфтак, номаш намияй расширениеро. Инҷа айма удалид нависага, шумо установид мебуред. Установид мекунед расширениеро, ва ин айма ҳозир инҷа гиронай. Ин расширение айма ҳозир ҳами гиронай кор кардесай. Ва ина 14 дақиқа шид кор кардесай. Соединённые Штаты Америка гирифтагим, барои ки дар Америка PayPal кор мекунад. Дар инҷа бошад шумо метавонед ҳамин расширениеро гирон кунед ва барои ки расширениеро агар наёфтед, инҷа управление расширениеро интихоб мекунед. Инҷа ҳамаи расширениҳое ки шумо установка кардагӣ пайдо мешавад, дар ҳамҷа нишонаш метавад. Айма бошад ҳозир ман ними расширение VPN гирон кардагим ва бо воситаи ҳамин расширение мо метавонем PayPal-ро бидроем. Ва биё менависем PayPal. Ҳарфҳоро англисӣ мекунем, PayPal менависем. PayPal биромад ва ина PayPal логин амира интихоб мекунем. Сайти PayPal-да медроем. Вақте шумо мекушед сайта, иҷа забони англисӣ нависондага ва шумо метавонед иҷа русскиро интихоб кунед, перевод мекунад. Ҳамҷара забонаш русӣ мешавад. Ва дар телефон VPN установка карда будам нашид ва дар компютер ҳамин шида гозӣ. Login барои ки мо бидроем, login интихоб мекунем ва агар регистрация карда мебошед, Sign Up интихоб мекунед. Ман login интихоб мекунам. Электронни почтамон менависем, қатъи паролмон, авторизатсияро зер мекунем, медроем дар кашлоки PayPal мо. Ва биё ҳозир ман паролма менависам, мебинем кане медроя ё ки не. Ва инҷа гуфтесай ки хоҳиш мекунем ждат кунед ва ҳозир мо проверка мекунем ва агар ҳамаш дуруст бошад, дар кашлоки PayPal медроем. Моро гуфтесай ки проверкаро бигзаред, галочка мемонем, ҳозир бояд суръатҳо пайдо шавад, проверкаро бояд бигзарем. Дар инҷа забони англисӣ мондага, шумо метавонед забони даркорӣ, забоне ки шумо мефаҳмед, ҳамон забонро интихоб кунед. Биё мебинем кане дар инҷа забони русӣ бошад, забони русиро интихоб кунем. Ман забони русиро ёфтам, забони русиро интихоб мекунем ва ҳаминҷа ҳамаш ба забони русӣ мешавад. Пожалуйста, выберите тот, у которого нет робота интихоб мекунем, дальширо интихоб мекунем. Ишам ҳамон саволай ва инҷада мебинем кадомеш ки мисол пара надорад, робота мисол зан мард нестай, готоваро интихоб мекунем. Дар инҷа моро гуфтесай ки мо дар электронни почтаи шумо сообщение рӯй мекунем ва next-а зер мекунем. Агар номери телефон фуратон ҷан get text-а зер мекунем. Next-а зер мекунем. Ҳамон мо дар рӯи кардан сообщениеро ва иҷа send new code. Сообщение нарафта бошад, нами send new code, яъне сообщение наво мешавад. Метавонед айса рӯй кунед ва ҳаминҷа мо бояд кода бинависем. Ё электронни почтамонро мекушем, мебинем кани сообщение омада ё ки не. 507 507 мада сообщение омагай. Иҷа PayPal верификатсия код. Инҷа менависем 97 75 32. Кода менависем, submit-а зер мекунем. Тамом чӣ хеле ки десемо дар PayPal мон дуромадем ва ина виза карта амара иҷа нишон додисем. Иҷа линк экар метавонед картаотонро дабоид кунед, send метавонед отправить кунед, пул рӯй кунед дар ягон кашлокҳо, фарнамора. Ҳамаша дар ҳаминҷа нишон додисай. Ина метавонем wallet-а интихоб кунем, короче ҳамин хел PayPal-тон кор мекунад. Ина картаи маро нишон додисай дар инҷа. Ҳамин VPN-а установка мекунед, PayPal-тон корда медрояд. Агар ягон саволи дигар дошта бошед, дар комментария бинависед, ман ҳатман дар саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.